Ҷавоне баророст аз хештан, сухангӯю бинодилу поктан. Ҳамидун ба Заҳҳок бинҳод рӯй, набудаш ҷуз аз офарин гуфтугӯй. Бадӯ гуфт агар шоҳро дархӯрам, яке номвар пок холигарам. Чу бишнид Заҳҳок бинвохташ, зи баҳри хӯриш ҷойгаҳ сохташ. Калиди хӯришхонаи подшоҳ бадӯ дод дастури фармонраво. Фаровон набуд он замон парвариш, ки камтар буд аз куштани ховариш. Пас оҳармани бадкуниш рой кард, ба дил куштани ҷонвар ҷой кард. Зи ҳар гӯшт аз мурғу аз чорпой, хӯришгар биёвард як як ба ҷой. Ба хунаш бипарвард бар он сони шер, бадон то кунад подшоҳро далер. Сухан ҳарчи гӯядш фармон кунад, ба фармони ӯ дил гаравгон кунад. Бихӯрду баду офарин кард сахт, мазза ёфт хондаш варо некбахт. Чунин гуфт иблиси найрангсоз, ки ҷовид зи шоҳи гарданфароз. Чу фардод аз он гуна созамад хвариш, ки аз ӯ бошадат сар ба сар парвариш. Бирафту ҳама шаб сиголиш гирифт, ки фардо зи хӯрдан чӣ созам шигифт. Дигар рӯз чун гунбади лоҷвард, бароварду бинмуд ёқути зард. Хӯришҳо зи капку тазарви сапед, бисозиду омад диле пурумед. Шаҳи тозиён чун ба хон даст бурд, сари камхирад меҳри ӯро супурд. Савум рӯз хонро ба мурғу бара, биёросташ гунагун яксара. Ба рӯзи чаҳорум чун бинҳод хон, хӯриш сохт аз гӯшти гови ҷавон. Баду андарун заъфарону гулоб, ҳамон сол хӯрда маю мушки ноб. Чу Заҳҳок даст андар оварду хӯрд, шигифт омадаш зон ҳушёвор мард. Баду гуфт бингар ки то орзуй, чӣ хоҳӣ бихоҳ аз ман эй некхӯй. Хӯришгар баду гуфт кай подшоҳ, ҳамеша бизӣ шоду фармонраво. Маро дил саросар пур аз меҳри туст, ҳама тӯшаи ҷонам аз чеҳри туст. Яке ҳоҷат ҳастам ба наздики шоҳ, вагарчи маро нест ин пойгоҳ. Ки фармон диҳад шоҳ то китфи ӯй, бибӯсам бимолам бар ӯ чашму рӯй. Чу Заҳҳок бишнид гуфтори ӯй, ниҳонӣ надонист бозори ӯй. Баду гуфт додам ман ин коми ту, баландӣ бигирад аз ин номи ту. Бифармуд то дев чун ҷуфти ӯй, ҳаме бӯса дод аз бари суфти ӯй. Бибӯсиду шуд дар замин нопадид, кас андар ҷаҳон ин шигифтӣ надид. Ду мори сиёҳ аз ду китфаш бируст, ғамӣ гашту аз ҳар сӯе чора ҷуст. Саранҷом бибрид ҳар ду зи кифт, сазад гар бимонӣ аз ин дар шигифт. Чу шохи дарахт он ду мори сиёҳ, баромад дигарбора аз китфи шоҳ. Пизишкони фарзона гирд омаданд, ҳама як ба як достонҳо заданд. Зи ҳар гуна найрангҳо сохтанд, мар он дардро чора нашнохтанд. Басони пизишке пас иблис тафт, ба фарзонагӣ назди Заҳҳок рафт. Баду гуфт кин будани кор буд, бимон то чӣ гардад набояд дуруд. Хӯриш созу оромашон деҳ бахвард, набояд ҷуз ин чорае низ кард. Ба ҷуз мағзи мардум мадеҳшон хвариш, магар худ бимиранд аз ин парвариш. Сари нара девон аз ин ҷустуҷӯй, чӣ ҷусту чӣ дид андар ин гуфтугӯй. Магар то яке чора созад ниҳон, ки пардахта монад зи мардум ҷаҳон.